азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали ман ва ман хуш омадам ба рӯзи душанбе. Ин дарвозае ки аз тарафи Корбон ба Душанбе медрои ҳамун дарвоза аст бародаро. Салом бародарони азиз, ин мо дар территорияи худи дарвозаи шаҳр ҳастем. Десем бародаро, ина шаҳр. Терминалҳо мебошад ки ба тамоми минтақа аз инҷа автобусҳо, мошинҳо мераванд. Не ки ба фикрам ки наисондаги мана Хурусон, ҷомеъ ва хайна саҳар қати мумкин мошиноша биёвӣ. Яъне чине ки мо омадагем, тамом мошин хеле кам аст. Ва чунин автобусҳое ки шумо дидесен дар инҷо хеле зиёд ҳастанд. Пиёз дар бозори Корбон арзон шуда, орду пиёз бинед чӣ хел бисёр аст. Бозори Сахова. Ина саршаи бозори Сахова. Мо ина қайди кӯдако бозор омадем. Ина бародаро, иншоалло ки кӯшиш мекунем ки тамоми гӯшаву канори бозора наворбардорӣ кунем, пешкаши шумо кунем бародаро. Зинда бошен. Худо нигаҳбонтон боша дӯстони ман. Салом алейкум дӯстони азиз, ина боз мо дар омади бозори Сахова ҳастем. Ина қади кӯдако, ина бозори Сахова.